имрӯз дар бораи телефони Infinix гап мезанем. Видеоро то охир тамошо кунед, дар видео лайк монанд, дар канал обуна шудан аётон набурад. Рафтем қадшумои магазини Realphone ва Омеҷон Техноблог. Бардори азиз, чиқар гидесен? Дар пеши мо дута модели Infinix, якаш Infinix Note C Pro, чиқар гидесен? Ва дигариш бошад Infinix Note Chill Pro. این کمپانی اینفینیکس یعنی رقم خدا رو گفته دیگه میلیون و میلیارد کرده رفته سای برای که نیداون برو اومده گوش الکی 40 رو برو اومده سر کرد و اینفینیکس نیوک نبرداره من چه شش میتونم تو اینا کامپلیت شواهد بگم این نوت سی ای این سال 2024 اولش دبر اومد اون باشه 23 آخرش بود یعنی ممکنه اینا برای که مود همین سال اومد و این از میکشیمش برداره است نیوک коробкаш коробкаи багати бинашаш маълумай мақсад чи майдия коробкаиро коробкаи реальная коробка зотага пакети холиё ки ахван сохтаги нест ва дар комплекташ наисунаи дар нигоҳ мебардорез на JBL NFC 64 20 заряд дора 120 ГГц экранаш 108 мегапиксел камераш оперативкаш 8+8 оперативни памяти 16 ва 256 памяти дорад ишо дар комплекташ чиқар ки гуфтем бардорез иголка барои сим-карта бировардан. Так, иҷа дорем стекло, документҳои худаш, кишка дар кор нест. Иҷа дорем уша чихоли прозрачный, и значоки беспроводной заряд мегирад, гуфтара маънои ҳамура дорад. Инам албатта қайд шумо тест карда мебинем. Ва дар компютераш кабел и ишо блок дорад. Блокитане 68 ватт 20 зарядка. И буд дар бораи комплектация Infinix Note C Pro. Ва наки гап мезанем дар бораи Infinix Note Chill Pro комплектация мекунем. Биё пештар биёкураис ки чи насунега 70 ватт 20 зарядка уже якта плюс ва дальше мекушем ки чи гапа иҷа дорда. Оҳо, вообще уже кушодашеш багати уже. Хоб, мекушем. Иҷа боша чи дорем? Так, иҷа яке канта иҷа солидни, барои ки уже коробка отдельни, туда-сюда гапчав, документация, салфетка барои тоза кардани экран, стекло. Документация ва дӯстои азиз, экрани и телефон дар яъни стекло ҳам дорад, ина стеклош. Стеклош ҳам мондагиай. Шумо дидин стекло, салом алейкум марҳамат. Ва ин боша албатта чихоршай. Биё кутаға чихе. Саломатӣ назан. Коробка рӯз сая ҷон буран, ҳа? Ин чихоршай. Ва иҷо боша чанд та дига иконкаҳои дига барои ҳамин телефон, касое ки ҳамин телефон харидор мекунад, ай компания Infinix иконка ишо сим-карта барои сим-карта бурдан иголка. Ва иҷа бошад ози комплектация зиёд гавна кушай ва тадаркаи тағара мегирем. Тадаркаи тағара ёфтем телефони Infinix Redmi Note 13C. Redmi 13C телефончаи на камера акош 5 мегапиксел камера дорад. Телефони буҷет не, лекин размераш ба дизайн шагар амед ки телефон премиум да дохил мешавад. Ассалому алейкум. Тағая бозгар. Ин тағат клиенти кумонай. Ба ин хотир ози бошад чикор мекунем? Якта тадарка ба телефон барои ихтом барои тадарка. Хитом да? Ассалому алейкум. Я ин мардум да салом ки мардум да. Ай куҷои ватани тага? Ленинский район. Бачаҳои ноҳияи Рудаки. Ленинский район ай тага. Касе ки мешинаса дар комментарий нависа. Касе Ленинский район ай нависе. Хоб, анка бошад тадаркаи тагара мегӯям ки чӣ мебурад? Ҳар як нафаре ки магазин мо тадарка мегирад, телефон мегирад, то есть тадаркаш мекунем. Гуфти гапоз мекушем ки чӣ мебурад? И тага бошад ин ҳозир якта гирифт тадаркаша мекушем. Якта повербанки 10000 мача. Чизи даркорӣ барои Тоҷикистон. Барои ки дар Тоҷикистон свет омад ё не? Свет омад мардуми Тоҷикистон. Ё ки не кунависе, я тадарка, я повербанк ки набурад. Я повербанк 10000 мача тагада барои телефон. Повербанк зуриш дар чи? Зуриш дар мия ки телефон ду бор заряд мемонӣ метушавад заряд монда. И иш бошад катями дополнительный меравад. Ва ногуфта намонад рӯзои ҷумъа касе магазин мо телефон харидор мекунад, чихол ва стекло албатта туҳфа дода мешавад. Раҳмат калом барои харидорӣ. Тавсия метавонед охир нарх навод созад? Конечно, тага бошад ҳам телефон гирифт, ҳам блед гирифт. Худо хоҳад хона меравам барои блед муроҷиат кардан. рақамҳои авиакасса ина 925 371 0388. Тага чихе тага? Дурус созад. Ҳамин абзорчака гуна буд кунема. Бақади хеле чақчақ мекунем як бая. Хоб, бардораз нигоҳ кунед. Ана ки дар бораи телефони Infinix Note Chill Pro дар байниш баян шумо нишонотем гуфтам. Ва Infinix Note Chill Pro чиро гирасем 70 ватт 20 зарядка, 120 ГГц экрани телефонай и ишо процессор Hello G 99 процессори телефонай. Ва дар комплектация бошад чиро гуфтем. Опа, мекушемш. Оҳо, во бача. Нормально. Нагин ки магазини Realphone дуздӣ карда наушникша гирифтан, не и ҷои наушникша дар асл, лекин дар ҷои наушник мондаги нест барои чӣ? Барои ки
این تلفن اگر که برای مردم ایندیا برآورده شود یکی کدام دولتی هست اگر که دیده باشین ابزارشون شما همین تلفن در برای همین چیز نوشین دارد و نوشین یکی کابل یکی چیز موندن یا طلبات همون دولت دوست میکنه یعنی در روسیه حضورش همین چیز نیست ممکن بعضی حالات شما ممکن میکشین تلفن جوی همون چیز نوشین داره این نداره Infinix Note 40 Pro bu vaqtdagi o'zida monoya نداره bu telefon o'sha qafoy dizayn şey bo'lar metin beyon telefon انجام اونم telefon انجام اونم telefon anka har dışa دیدیم درباره کاروکوژن شناسی anka درباره دیزاینش گام بزنیم خیلی دستم باردار عزیز telefon har dış yani Infinix Note 10 Pro Infinix Note 10 Pro har dış telefonu yani ki dizayn qati четкая бас сохтаган телефона va экраношон ан ёкин бардар аст экран як туш просто прямое а есть бошад экран шуди аввалиной yani ki изогнутый экран дорад ва касон ки любители хели телефонан экраношон ина марҳамат Infinix Note 10 Pro масалан нақд агар бе Infinix Note 10 Pro нақд дар магазини мо 856 гашт нақд бошад дани момент 18500 рублай ина бошад нақд навоша бошад дар рӯи экран ва динаму дар светка дорад гол дорад ва свети сиёҳ дорад ана бошад се намуд расветка дорад сабз зард ва сафед дорад ин бошад свети сабз барои сабз ма вибр кардагим барое ки свети сабз бошад анақа эка кожай яъне ки кожни чихолаш хушрӯакай ва ҷои камераш бошад яъне ки объективи камераш бошад металлическая инеш бошад спичка сета камера дорад як 108 мегапиксел як макро камера 5 мегапиксел дигариш бошад помогательный камера дорад ваш бошад 8 мегапиксел ташкил мекунад экрана кайс ракам бурайма бикин ин я бошад як се экраношона ина настройкаошон я бор шумо бинед что чиқе кор карданаша мефаҳмед ина бародар азиз конечно экрани супер амолед яъне ки экран хушрӯтар тофтесай ва экрани мада махбул шид чемаи телефона шумо вақтон вид наёҷалка ки экрано фарқ мекунад ёки не ва бошад албатта баъди экран мода дар кора камераи ҳамин телефон камераш яъне ёки ин дорад ду карата зум дорад ин бошад се карата зум дорад се карата зумш мекунем ана бошад ду карата зум мекунем камера дидесин чиқе разница ҳаст нест худтон нависен дар фикротона дар комментария албатта ва ин бошад ҳозир фронтални камерашам то метиҳем якябора мебинем ана бошад албатта фронтални камераи телефона ва фронтални камераш чиқе гирифтанашам якҷоя хай шумо дидан мо мумкин ина дӯстои азиз имрӯза аз оператори мо усмонҷон чиқе гирифтан салому алайкум мардум ина усмонҷон ин бачаҳай хоб камераи конечно ҳисоби камера ҳисоби дизайн ин телефон хушрӯтар ва отпечатки ин телефон бошад дар кнопкаша отпечатки ин телефон бошад дар рӯи экрани ҳамин телефонар дар қисмати поён бошад ҷои зармона ки ин Type-C айран Type-C ҷои наушин дорад ай бошад ҷои наушин надорад навигари муборак шаватон хоб аки наушин куҷои рӯзпага мода меравад офизашин дига мода наушин дар карон хаста ҳастати бояд чиз дига бардори азиз ин барои идора кардани пульт фишка доштааст яъне ки пультам как пульт идора кардан мумкин аст техникавора телефонча якчандча плюсҳои хуба дорад барои харидорӣ кардан стоитай ва ин телефон недавно омадан яъне ки качество якам хати омадагиан ҳозир аст метавонед ки бемаҳол омада харидорӣ кунед масалан качествои телефон камтарай чемаи дига мадорем мисоли ҳозир агар ки сероб бошад ха сероб нестай ба ҳамин ҳисоб бемаҳол метавонед ки омада харидорӣ кунед гирифта рафтантон мумкин худтон раҳатиёт кунед қати шумо боз магазини Realfon ва Умедҷон Техноблок нарх навои телефонҳо бошад дар телеграм канал барои муроҷиат ҳамин экрана муроҷиат мекунед рақамода ва дихо омада телефонтон гирифтантон мумкинай магазини мо бошад дар шаҳри Москва метро Бутырский торговый центр Зелёний чиқе магазин омада набошад албатта дар охири видео шумо мебинед бемаҳол омадаи магазин харидорӣ карданатон мумкин аст худтон раҳатиёт кунед қати шумо буд Умедҷон Техноблок ва магазини Realfon